мо дар гардиши кӯчаи ба номи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Душанбе қарор дорем. Солҳои пеш ин кӯча красни партизан ном дошт, вале дар солҳои истиқлолият ин кӯчаро ба номи қаҳрамони миллат Мирзо Турсунзода гузоштанд. маҳз дар ҳамин кӯча ва ҳамин хона қаҳрамони миллати тоҷик Мирзо Турсунзода зиндагонӣ кардааст, яъне ин ҷо қадамҷои ӯст. он солҳо ин тарафи шаҳр канори шаҳр ҳисобида мешуд. аввалин шуда ҳамин дар фаввораро сохтанд. баъд дар ин тарафи ҳавлӣ бошад устод Турсунзода суҳбатҷое ки дар ин ҷо дӯстои худашон, рафиқошон, шогирдошон ки суҳбат мекарданд, ҳар саҳар хеста шеърое ки дар шабона ин кас бисёрта шабона эҷод мекарданд. ҳамун шеърҳое ки шабона эҷод кардашон ба ҳамин дӯстошон ҳар саҳар назди ин кас омада ҳамин шеърҳои ин касро мутоила мекарданду ба дӯстошон шеърҳои худашонро нақл мекарданд. медонед аз он тарафи кӯча Абдусалом Деҳотӣ, Зиёдулло Шаҳидӣ зиндагӣ мекарданд. дар охири кӯча бошад 100 метр дуртар Акашариф Ҷураев умр ба сар мебурд, яъне ҳамаи бузургон дар як кӯча. ин хонаи кории устод аст ва ин мизе ки мо шумо мебинем мизи кории устод аст ки дар ин хона ба ӯ хизмат кардааст. дар паси ин миз асарҳои оламшумули устод ба монанди Садои Осиё, Қиссаи Ҳиндустон, қисми аввали он, аз ганг то Кремл, Ҷони Ширин ва ғайраҳо навишта шудаанд. инчунин дар паси ин миз баромадҳои Турсунзода ки дар симпозиуму конгрессҳои сулҳ баромад мекарданд маҳз дар паси ҳамин миз эҷод шудаанд. ин ҷо китобхонаи шоир аст ки 4000 зиёд китоб маҳфуз аст ва дар байни ин китобҳо асарҳои адибони советӣ, адибони тоҷик ва адибони ҷаҳонӣ нигаҳдорӣ мешавад. он тарафи ҷевон китобҳое нигоҳ дошта шудааст ки ба устод шогирдон, дӯстон, ҳамқаламон ва ҳаводорони назми устод тӯҳфа карданд бо дастхатҳои худ. аз сабабе ки хонаи устод дар шафати роҳ аст, шуру мағали кӯча ба эҷодиёти он халал мерасонд. аз ин лиҳоз мизи кориашро аз зери ин тиреза ба он тиреза мемонд, қадам мезад, аз чап ба рост фикр мекард, андеша мекард то асар биёфарад барои мо, барои оянда. дар ин ҷо сару либоси зимистонаву тобистонаи устод Мирзо Турсунзода маҳфуз нигоҳ мешавад ва ин ҷо палтои бо духти аврупоӣ бисёр хеле зебо ҳаст ва халати махмалин ин ҷо ҳастанд ки устод дар вақтҳои зимистона мепӯшиданд ва плаши бисёр зебо ки устод дар вақтҳои сармо, рӯзҳои сармо мепӯшиданд ва боз ин ҷо костюмҳои хеле зебо ҳастанд ва ногуфта намонад ки устод ба кӯлоҳҳо бисёр таваҷҷӯҳи аҷибе доштанд ва ҳамаи коллексияҳои ин кӯлоҳҳоро мо дар ин ҷо нигоҳ медорем ва ногуфта намонад ки устод Мирзо Турсунзода ҳамаи ҳамин кӯлоҳҳоро аз сафарҳои хидматӣ барои худ харидорӣ намудаанд. саквояж, асо, костюмҳои пурқимат, кӯлоҳҳои хеле зебо ҷузъиёти муҳими муди солҳои пеш буд. аз ин бармеояд ки устод Мирзо Турсунзода хеле навпараст ва муосир буд. аммо аз ҷайби палтои Турсунзода дорухати дорои футорокорт навиштаи он замонро пайдо кардем ки барои дарди буғум ва рагу пайванд истифода мешавад. воқеан солҳои охири умр пойҳояш дард мекард. ин меҳмонхонаи шоир аст. зарфҳое ки рӯи миз мебинед аз тарафи шоир ҳамроҳи ҳамсараш аз ҷопон харидорӣ шудааст. он аз 24 нафара иборат аст ва ҳамаи он дар рӯи миз нигоҳдорӣ нашуда, ними он дар ҷевон аст. зарфҳо аз тарафи оилаи шоир соли 1958 аввалин дафъа истифода карда шудааст. дар паси ин миз стораҳои оламшумули адаб ба монанди Файз Аҳмади Файз, Иржи Бечка, Парвиз Нотили Хонларӣ, Мулк Раҷъананд, Зульфия, Расул Ғамзатов ва ғайраҳо дар паси ҳамин миз нишаста меҳмондории тоҷиконаи Турсунзодаро дидаанд. ин пианинаи антиқавии олмонии Шварцбург аст. ин пианинаро академик Бобоҷон Ғафуров дар рӯзи зодрӯзи духтари Мирзо Турсунзода Фирӯза тақдим кардааст.
он вақт фирӯза 10 сола буд. Шояд нархи ин антиқа дар ауксионҳои ҷаҳонӣ то ба миллион расад, аммо кормандони ин осорхона инро ба ҳеҷ кас намедиҳанд. масалан ҳамин мизе ки аз чӯби булути сурх сохта шудааст, дар ин ҷо ба Турсунзода хизмат мекард. Ва боз як ашёи дигаре ки дар ин хона нигаҳдорӣ мешавад, ин оинаи нилгуне ки ҳамон солҳо Турсунзода аз тарафи оилаи Турсунзода истифода бурда мешуд. Рубин будааст номаш ва соли 1959 харидорӣ шудааст. ҳамин тахтаи Шоҳмод низ таърихи худро дорад. ин тахта аз тарафи ҳаводорони назми Турсунзода аз Қирғизистон тӯҳфа шудааст. ҳатто дар тайёра низ бо бозии Шоҳмод машғул мешуданд. То ҳамин дараҷа бозии Шоҳмодро дӯст медоштанд ки бо ҳамин тахтаи Шоҳмод ҳамеша бо Турсунзода ҳамроҳ будааст. хонаи истиқоматии шоир аз 7 ҳуҷра иборат аст ва ҳама ин хонаҳоро бухории махсуси голландӣ гарм мекунад ва ин бухориҳои махсуси голландӣ тавре яъне тибқи нақшаи муҳандисӣ тавре гузошта шуданд ки дар даруни девор гузошта шудааст ва нисфи он яъне роҳравро гарм мекард, нисфи дигар он хонаи кӯдаконро ва нисфи дигари он хонаи хобро гарм мекард ва умуман хона бо ангишт гарм мешуд. яке аз сафарҳошон дар хуҷанд рафта ҳамуҷа шинос шуда, баъд ҳамин оилашона гирифта омдагӣ. اون کس خیلی همین هر یک چیزشون هست که مثلا ما یک شعرهای این کسی که میخونیم یک همین در نظرتون همین چیزا مینامد که هر یک شعر این کسی خوانده ما همه وقت چی گیره میکنیم ده برای همین هم اویلشون همین میدونن که چی شوهرشون این کسی دوست میداشتن افسوس که این کس سفرهای بسیار میکردن بعضا همین بسیار آدم کمتر وای میکرده که شوهر تو بسیار کرد در سفر لیکن دلی ترزداده همه وقت با همسرشون بود. خیلی که میدونید این خانه 4 دری درآمد دارد و برآمد دارد. این دری که شما در اینجا دیده ایستادید این در برای همون روزایی که در توی فرزنداشون در روز جشنای خودشون نبیروهاشون همین درا رو اسم مهمونایی که می اومدن از دیگر ریسپوبلیکاها استفاده می‌بردن. دری که اون طرف میبیان عائلهشون صباح نظامینا برای هر روز مهمونا خدمت میکردن. دری که دو دری که در اون طرف برای از مهمونا این خانه تماشا کرده از دو طرف برای تماشای حوله میبرویند. ما در زیر درختان تاکی استاد میرزا ترسونزاده قرار داریم. همه این درختانی که شما میبینید با دست استاد چینانده شده است. شما چخیل که میبینید درخت انگور 6 تن عبارت است که سالهای 70 استاد ترسونزاده با دست مبارک خود این درخت‌ها را چیناندن. باز در مدت سالها اینها به حاصل در آمدن. باز این با همراه فرزندشان مقصود جان این کس شراب‌های خانگی تیار می‌کردن. دوستای این کس از اروپا از روسیه می آمدن از این شراب ساخته این کس خانگی این کس می‌چشیدن. میرزا ترسونزاده قهرمانی ملت، فرزند فرزانه وطن، شاعر برجسته، فخر ملت تاجیک است. بعدها در اینجا بناهای معماری و تالار مجلسی ساختند. ناگفته نماند که پسر خردی او پرویز ترسونزاده و نبره کلانی او در همین جا چشم به عالم هستی کشیدند. ناگفته نماند که آنها نیز به مثل دیگر مردم به این قدم جا زود می آیند.